ҳиндустон роботи одамшаклро ба кайҳон равона мекунад. моҳи декабри соли 2025 ҳиндустон роботи одамшаклро ба кайҳон мепартояд. робот бо номи Виомитра, ки намуди зоҳирии занро дорад, системаҳои асосии киштии кайҳонии идорашавандаро месанҷад. робот асосан аз ҷузъи алюминий сохта шудааст, то ба фишор ва ларзишот табовар бошад. ин робот пой надорад, аммо метавон ба пеш ва паҳлӯ ҳаракат кунад. ин одами роботӣ метавонад ба забонҳои ҳиндӣ ва англисӣ суҳбат кунад, ба саволҳо ҷавоб диҳад ва чеҳраҳоро шиносад. партоб марҳилаи омодагӣ ба миссияи аввалини идорашавандаи Гаганян хоҳад буд, ки моҳи марти соли 2027 ба нақша гирифта шудааст. ин робот барои санҷиши системаҳои космикӣ ва омодагӣ ба миссияҳои пилотӣ хизмат мекунад. дар охири соли 2025 ин миссия аввалин парвози бидуни астронавтҳо дар назар аст. дар соли 2026 ҳиндустон ду миссияи бидуни сарнишин низ анҷом хоҳад дод. агар озмоишҳо бо муваффақият анҷом ёбад, ин кишвар метавонад чаҳорумин кишвари ҷаҳон шавад, ки парвози мустақили одамро анҷом медиҳад.